дар ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 5 рӯз инҷониб давталабон барои дохилшавӣ ба донишгоҳҳои олии кишвар имтиҳон месупоранд. оғоз аз санаи 1 июл давталабон ки шумораи умумии онҳо 103,000 нафарро ташкил медиҳанд ва аз қайди маркази миллии тестӣ гузаштанд, аз рӯи ихтисосҳои худ имтиҳон супорида истоданд. марҳилаи супоридани имтиҳон вобаста ба ихтисос ва гурӯҳҳо то санаи 7 июл давом хоҳад кард. Маҳмадалӣ Раҳмонзода, муовини директори маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт, ки шароит дар синфхонаҳо пурра омода аст, вале на ҳама давталаб барои супоридани имтиҳон ҳозир шуда истоданд. дар 47 маркази имтиҳонӣ 18 шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ имтиҳонҳои марказоидаи дохилшавӣ оғоз гардиданд. ҳамарӯза мувофиқи гурӯҳи ихтисосҳо аз рӯзи якум давталабони мо имтиҳон супорида истоданд. ҳамарӯза он давталабоне ки дар марказҳои имтиҳон номнавис шуданд иштирок менамоянд. қариб 10% давталабон ҳамарӯза иштирокашон нест. Сабабҳои иштирок накардани давталабон айни ҳол муайян карда нашудааст. маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли равон беш аз 103,000 нафарро ҳамчун давталаб ба қайд гирифтааст, ки аз ин шумора 10,000 нафари онҳо пас аз хатми синфи нӯҳум нақшаи ба коллеҷҳо ворид шуданро доранд. боқӣ монда 93,000 нафар давталаб пас аз хатми синфи 11 ба донишгоҳҳои олии кишвар ворид хоҳанд шуд. онҳо имрӯз имтиҳон супорида истоданд. талабоне ки бо сабабҳои узурнок дар имтиҳон иштирок карда наметавонанд, бо пешниҳод намудани ариза имтиҳонро дар имтиҳонҳои иловагӣ рӯзи 12 июл дар шаҳри Душанбе имтиҳон месупоранд. қариб ҳамарӯза дар ҳамаи марказҳои имтиҳон бо сабабҳои гуногун давталабоне ки иштирок намекунанд ё давталабоне ки аз рафти имтиҳон каме дер карда ба имтиҳон ҳозир мешаванд, албатта дар вақти муайян шуда ҳозир нашаванд, онҳо барои супоридани имтиҳони иловагӣ ариза пешниҳод менамоянд. ва дар баробари ин аз 10 то 30 моҳи июн давталабоне буданд ки интихоби худро иваз карданд ва баъзе давталабоне буданд ки дар давраи ба қайдгирии иловагӣ аз қайд гузаштанд. ин гурӯҳи давталабон низ рӯзи 12 имтиҳонҳои худро месупоранд. натиҷаи имтиҳони давталаб санаи 20 июл эълон карда мешавад. он тариқи смс паёмак ба рақами телефони ҳар давталаб фиристода хоҳад шуд. ҳамчунин давталабон метавонанд натиҷаи имтиҳони худро аз кабинети инфиродии худ бохабар шаванд, ки он пас аз 2 ҳафтаи супоридани имтиҳон муайян хоҳад шуд. пас аз он натиҷаи тақсимоти давталабро муайян мекунанд. натиҷаи тақсимот бошад рӯзи 24 июл эълон карда мешавад. дар ин ҷо ҳам ду ҳолат аст. ҳолати якум ҳолати хурсандибахш, яъне ки аз рӯи ягон интихоб намудааш давталаб ба ягон муассисае ки интихоб намудааст роҳхат мегирад ва давталабоне ки комёб мешаванд роҳхат мегиранд бояд аз рӯзи 24 июл то 5 август ба муассисае ки роҳхат гирифтанд ҳуҷҷатҳои худро бурда супоранд. ҳолати дуюм бошад на чандон нағз. дар ин ҷо аз рӯи ягон интихобатон нагузаштед гуфта паёмак мегиранд ё маълумотро аз кабинети инфиродӣ мегиранд. ин гурӯҳи давталабон имкон доранд ки рӯзҳои 11 то 14 август дар нуқтаҳои ба қайдгирие ки маркази миллии тестӣ таъсис медиҳад ҳозир шуда ихтисосҳое ки ҷойҳои холӣ доранд вобаста ба баллҳои ба даст овардаашон аз нав ихтисосҳоро интихоб мекунанд ва рӯзи 17 август бошад тақсимоти такрорӣ гузаронида мешавад. давталабоне ки дар тақсимоти такрорӣ муваффақ мешаванд аз 17 то 22 август бояд ҳуҷҷатҳои худро ба муассисае ки роҳхат гирифтанд дахлдор бурда супоранд. гурӯҳи давталабони сеюм ки дар мактаби рақами 23 шаҳри Хуҷанд имтиҳон супориданд мебоис 533 нафар иштирок намоянд, аммо бинобар сабабҳои гуногун ин гурӯҳ пурра ба имтиҳон фаро гирифта нашуд. зеро 494 нафар иштирок карда имтиҳон супориданду халос. сабаби наомадани бархе аз давталабон ҳанӯз дақиқ нашудааст. дар марказҳои имтиҳонӣ имтиҳонҳои дохилшавӣ баргузор гардида истодаанд ва имрӯз дар маркази имтиҳонии рақами 0202 шаҳри Хуҷанд ки воқеъ дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 шаҳри Хуҷанд қарор дорем, аз рӯи ихтисоси сеюм филология, педагогика ва санъат
داوطلبان به امتحان آمدند و باید قید کرد که امروز 501 نفر داوطلب باید اشتراک میکردند. از 501 نفر داوطلب 456 نفر داوطلب به مرکز امتحانی حاضر شدند و همه این داوطلبان موافق قاعده هایی که پیش بینی کرده شده است از نظر گذرانده شدند. در ولایت سوق 12 عدد مرکز امتحانی فعالیت خود را پررو به راه مانده است که 5 عدد آن در شهر خوجند جایگیر می باشد. در این مرکزها باز 2 روز دیگر از روی اختصاصها سپاریدن امتحان داخل شوی به دانشگاه‌های عالی جمهوری تاجیکستان ادامه می کند. حضور شما مفنشکور و یوسف یونسف برای برنامه اطلاعاتی خبر.